Қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқ. 17 апрел филиали Донишгоҳи миллии тадқиқоти технологии МИСИСи Москави Федератсияи Россия. 1 сентябр бинои боҳашамати мактаби байналмилалии президентӣ, ки бо харҷи беш аз 80 миллион сомонӣ барои 1100 нафар хонандаи хушлаёқат бунёд ёфтааст. 1 сентябр маҷмӯаи биноҳои навбунёди Раёсати тиббии Вазорати корҳои дохилӣ. 6 сентябр нӯҳ майдони варзишӣ, варзишгоҳи навбунёди Вазорати корҳои хориҷӣ ва як варзишгоҳи дигар дар кӯчаи Маяковский ва биноҳои сершумори баландошёнаи истиқоматӣ аз ҷумлаи онҳоянд. Аз 145 иншооте, ки моҳи сентябр дар ҳоли сохтмон қарор доштанд, 130 тоаш биноҳои истиқоматӣ буд. Солҳои охир дар пойтахт ҳамчунин навсозии роҳҳои мошингард ва бунёди гузаргоҳҳои нави зеризаминӣ авҷ гирифтааст. Ҷои таъкид аст, ки дар ин намоиш асосан ифтитоҳ ва ё оғози сохтмони танҳо иншооти рӯи навор омадааст, ки бо иштироки сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон сурат гирифтааст. Садҳо иншооти дигар низ бо ҳазорҳои ҷойи корӣ дар гӯшаю канори ҳамаи шаҳру ноҳияҳои кишвар дар доираи сиёсати бунёдкорию созандагии роҳбарияти давлати Тоҷикистон бунёд меёбанд. Натиҷаҳои пурарзише, ки дар соли 2012 ба даст омаданд, пеш аз ҳама самараи татбиқи бобарори сиёсати дохилию хориҷии давлат доир ба рушди босуботи иҷтимоию иқтисодӣ ва фарҳангӣ ва баланд бардоштани обрӯю нуфузи Тоҷикистон дар арсаи минтақа ва ҷаҳон мебошанд. Самтҳои асосӣ ва вазифаҳои афзалиятнок барои расидан ба ин ҳадафҳо, аз ҷумла дар Паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, зимни маҷлисҳои ҳукумати кишвар, мулоқот бо зиёиёни эҷодкор, таҷлили солгарди 15-уми Рӯзи ваҳдати миллӣ, 21-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон ва бузургдошти солгарди 20-уми иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муайяну мушаххас гардида буд. Дар соли 2012 президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон ба 12 давлати ҷаҳон 16 сафари пурмаҳсули давлатӣ, расмӣ ва ё корӣ, аз ҷумла сафарҳои давлатӣ ба Ҷумҳурии Мардумии Чин ва Ҷумҳурии Ҳиндустон, сафарҳои расмӣ ба Ҷумҳурии Финляндия ва Ҷумҳурии Туркия, яктогӣ сафарҳои расмӣ ва корӣ ба Ҷумҳурии Озарбойҷон ва Туркманистон, сафарҳои корӣ ба Бразилия, Украина, давлати Кувейт, Швейтсария ва се сафари корӣ ба Русия анҷом дод. Нахустин сафари хориҷии президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон, ки рӯзи 19 март ҷараён гирифт, ба шаҳри Москави Федератсияи Русия рост омад. Ҳадаф аз он иштирок дар ҷаласаи сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё буд. Дар ҷаласаи сарони ҳамаи давлатҳои аъзои иттиҳод Беларус, Русия, Тоҷикистон, Қазоқистону Қирғизистон ва давлатҳои нозир Арманистон, Молдова ва Украина иштирок намуд. Мавзӯи асосии ҳамоиш баррасии принсипҳои бунёдии лоиҳаи шартнома доир ба бозсозии Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ё худ таъсиси як созмони нав дар заминаи он буд. Сарвари давлати Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии худ раванди муттаҳидсозии имконоти иқтисодии кишварҳои фазои пасошӯравиро мавриди дастгирӣ қарор дода, ҳамзамон таъкид дошт: ба андешаи мо, тағйироти чунин миқёс бояд тавассути муҳокимаи васеъ бо ҷалби доираҳои коршиносии ҳамаи кишварҳои аъзо ворид карда шаванд ва ин албатта вақти зиёдро талаб мекунад. Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин изҳор намуд, ки зимни дигаргунсозиҳои оянда тартиботи судманди дар доираи Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё амалкунанда бояд нигоҳ дошта шавад. Зимни сафари дуюм ба шаҳри Москав, ки ба 15 май рост омад, президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон дар иҷлосияи навбатии Шӯрои амнияти дастаҷамъии Созмони Аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва мулоқоти ғайрирасмии сарони давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил ширкат намуд. Зимни иҷлосия Ки ба замони солгарди бистуми ба имзо расидани Аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва даҳсолагии таъсиси Созмони Аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ рост омад, натиҷаҳои фаъолияти созмон дар ин солҳо ва вазифаҳои дурнамо баррасӣ шуд. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон Созмони Аҳдномаи амнияти дастаҷамъиро нерӯи муҳимтарини амниятӣ дар минтақаи масъулияти он номида, таъкид дошт, ки муттаҳидшавии дохилии созмон ва боло бурдани омодагии ҳарбии нерӯҳои он аз вазифаҳои умда дар марҳилаи кунунӣ мебошад. Дар мулоқоти ғайрирасмии сарони давлатҳои ширкатдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил бошад, зарурати тақвияти иттиҳод ва таҳкиму густариши ҳамкорӣ дар доираи он таъкид гардид. Зимни сафари кории сеюм ба шаҳри Москав Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамоишҳои сарони давлатҳои аъзои Созмони Аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё иштирок намуд. Дар ҳошияи ҳамоишҳои моҳи май Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо Президенти Федератсияи Россия Владимир Путин мулоқоти хосаи дуҷониба анҷом дод. Дар мулоқот маҷмӯи васеи масоили вобаста ба муносиботи дӯстию ҳамшарикӣ ва ҳамкории гуногунҷанба баррасӣ шуд. Владимир Путин аз ҳамкории иқтисодӣ ва ҳарбии Русияву Тоҷикистон ва робитаҳои судманди миёни минтақаҳои ду кишвар изҳори хушнудӣ карда, эътилоъ дод, ки имрӯз 70 субъекти Россия бо минтақаҳои Тоҷикистон ҳамкории рушдёбанда дорад. Эмомалӣ Раҳмон низ бо ёдоварӣ аз ҳамкории судбахши низомӣ, иқтисодӣ ва гуманитарии ду кишвар изҳор дошт, ки миёни Тоҷикистону Русия ягон масъалаи ҷиддии ҳалнашаванда вуҷуд надорад. Чанд масъалаи ҳалталабе ки ҳаст, мо бо назардошти манофеи ҳарду ҷониб ҳаллу фасл менамоем. Ӯ ҳамчунин изҳор дошт: мо ҳамеша ба манфиатҳои шарики стратегиямон дар кишвари худ эҳтиром мегузорем ва Русия низ ба манфиатҳои Тоҷикистон бояд ҳамин гуна муносибат дошта бошад. Бисёр масоиле ки дар ин мулоқот баррасӣ шуд, ҳалли ниҳоии худро зимни сафари расмии Владимир Путин ба Тоҷикистон, ки рӯзҳои 4 ва 5 октябри соли 2012 ҷараён гирифт, пайдо намуд. Зеро пас аз мулоқоту музокироти расмӣ дар ҳузури сарони ду давлат шаш санади муҳими ҳамкорӣ ба имзо расид: Созишнома миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия дар бораи мақом ва шартҳои будубоши пойгоҳи ҳарбии Русия дар қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон, ёддошти тафоҳум миёни Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати мудофиаи Федератсияи Россия оид ба масъалаҳои ҳамкорӣ дар соҳаи ҳарбӣ, созишнома миёни Агентии назорати маводи нашъаовари назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва хадамоти федералӣ оид ба назорати муомилоти маводи нашъаовари Федератсияи Русия оид ба расонидани кӯмак ба Агентии назорати маводи нашъаовари назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи муқовимат бо муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор, моддаҳои психотропӣ ва прекурсорҳои онҳо, ёддошти тафоҳум миёни Вазорати энергетика ва саноати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати энергетикаи Федератсияи Россия оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи таҳвили маҳсулоти нафтӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, ёддошти тафоҳум миёни Вазорати энергетика ва саноати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати энергетикаи Федератсияи Россия оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи энергетика, ёддошти тафоҳум оид ба иқдомҳо байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия дар бораи рушди ҳамкориҳо дар соҳаи муҳоҷират. Ҳамчунин изҳороти муштарак оид ба натиҷаҳои сафари расмии Президенти Федератсияи Русия Владимир Путин ба Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул шуд. Тибқи ин санадҳо, муҳлати будубоши пойгоҳи низомии 201 Россия дар Тоҷикистон ба муҳлати то соли 2042 дароз карда шуд ва ба ҳаҷми 1 миллион тонна маводи нафтии Россия бе пардохти боҷи гумрукӣ ба Тоҷикистон содир карда мешавад. Тавофуқоти зиёди дигар доир ба саҳл намудани шароити кору зиндагии муҳоҷирони кории Тоҷикистон дар Россия, густариши ҳамкорӣ миёни минтақаҳои гуногуни ду кишвар, омодасозии кадрҳои тоҷик дар ин кишвар, аз ҷумла мутахассисони низомӣ, навсозии техникаи ҳарбӣ ва аслиҳаю лавозимоти дигари низомии Тоҷикистон ва ғайра ба даст омад. Дар оғози моҳи июн президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон сафари пурмаҳсули давлатӣ ба Ҷумҳурии Мардумии Чин анҷом дод. Мулоқотҳои дуҷонибаи сатҳи олии миёни Тоҷикистону Чин дар шаҳри Пекин, пойтахти ин кишвар, сурат гирифт. Пас аз мулоқоту музокироти президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Ҷумҳурии Мардумии Чин Ху Ҷинтао, дар ҳузури онҳо ду санади нави ҳамкорӣ ба имзо расид: эъломияи муштараки Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Мардумии Чин ва созишнома миёни Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҳукумати Ҷумҳурии Мардумии Чин оид ба ҳамкории техникию иқтисодӣ. Тибқи созишнома оид ба ҳамкории техникию иқтисодӣ, ба Тоҷикистон барои дастгирии рушди иҷтимоию иқтисодӣ 150 миллион юан грант ҷудо карда мешавад. Санадҳои зиёди ҳамкорӣ ҳамчунин дар сатҳу зинаҳои дигар ба имзо расид, аз ҷумла созишномаи қарзи имтиёзнок миёни Ҳукумати Тоҷикистон ва Эксимбонки Чин оид ба лоиҳаи таҷдиди қисмати сеюми марҳилаи аввали роҳи автомобилгарди Душанбе, Кӯлоб, Хоруғ, Қулма, ду созишнома миёни Бонки давлатии амонатгузории Тоҷикистон, Амонатбонк, ва Бонки давлатии рушди Чин доир ба маблағгузории соҳаи кишоварзӣ ва омодасозии кадрҳои соҳаи молия ва бонкдорӣ, ёддошти тафоҳум миёни Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Сарраёсати давлатии назорати техникӣ ва карантини сифати молҳои Ҷумҳурии Мардумии Чин оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи нозирот ва карантини растанӣ, ёддошти тафоҳум миёни Саридораи геологияи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Идораи геологияи ангишти музофоти Хенани Ҷумҳурии Мардумии Чин, ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ миёни Вазорати энергетика ва саноати Тоҷикистон ва Ширкати миллии нафту гази Чин ва созишномаи ҳамкорӣ миёни корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик Талко ва Ширкати миллии масолеҳи сохтмонии Чин. Санадҳои ҳамкорӣ дар ҳошияи мулоқотҳои сершумори президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарони сохторҳои гуногуни давлатӣ ва соҳибкории Чин ба имзо расиданд. Мулоқотҳои судманди сарвари давлати Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири Шӯрои давлатии Ҷумҳурии Мардумии Чин Вен Ҷабао, раиси Кумитаи умумичинии Шӯрои мардумии сиёсии машваратӣ Ҷия Синбин, роҳбари Ширкати миллии нафту гази Чин Ҷян Ҷемин, президенти Бонки содироту воридот Эксимбанк Ли Жогу, раиси шӯрои директорони ширкати Тебиан Электрик Аппаратус Жан Син, раиси шӯрои директорони ширкати Жонсинг Телекоммуникейшн Эквипмент, раиси ширкати Хенен Ҷинҷаан Силверсид Ли Чао, директори генералии ширкати сохтмони роҳу пулҳои Чин China Road and Bridge Corporation Венган, мудири Бонки давлатии рушди Чин Чен.